нишасти матбуотии 4 ниҳод дар 1 соат баргузор гардид. Сардорони идораҳои раёсати беҳдошти замин ва обёрӣ, сарраёсати ҳифзи муҳити зист, кумитаи идораи замин ва сарраёсати кишоварзии вилояти Соғд аз фаъолияти соли 2021 натиҷагирӣ карданд. Масъулини раёсати беҳдошти замин ва обёрӣ иттилоъ доданд, ки барои обёрии заминҳо ва саривақт ба мавсими обёрии соли 2021 омода намудани пойгоҳҳои обкашӣ, иншооти обрасон аз ҳисоби буҷети вилоят 240,000 сомонӣ маблағ ва 20 тонна сӯзишвории дизелӣ ҷудо гардидааст. Юнеско дар миқёси вилоят 175 асосиатсияи истифодадорандагони об фаъолият дошта бошад, ҳам дар самти ҷамъоварии саривақти ҳаққи хизмати обрасонӣ камбудиҳо ҷой дорад. Якҷоя бо ҷалби асосиатсияи истифодадорандагони об оиди рӯёндани қарзи ҳаққи хизмати обрасонӣ коргӯӣ карда шуда исоҳдааст. истифодаи қувваи барқ дар давраи ҳисоботи соли ҷорӣ 917 миллион киловатт-соат бо арзиши 73 миллиону 486 ҳазор сомонӣ ташкил дод. нисбати ҳамин давраи соли гузашта истеъмоли қувваи барқ 3,4 миллион киловатт зиёд шуда, қарзи маблағи истеъмоли қувваи барқ дар давраи ҳисоботи 295,3 миллион сомонӣ дар ҳамин давраи соли гузашта 229,8 миллион сомониро ташкил дод, ки 65 миллион сомонӣ зиёд шудааст. масъулин аз сарраёсати кишоварзии вилояти Соғд иттилоъ доданд, ки ҳаҷми маҳсулоти содиротӣ дар ин минтақа бештар гардида, истеҳсоли он ба маротиб зиёд гардидааст. Олимбек Юлдошзода, сардори сарраёсати кишоварзии вилояти Соғд мегӯяд, ки беш аз 80,000 тонна сабзавот содирот гардидааст. содироти маҳсулотҳо асосан ба кишварҳои ҳамсоя ва Федератсияи Русия ба роҳ монда шудааст. طبق معلومات خدمات گمرک حجم عمومی صادرات محصولات کشاورزی و سنه یکم ژانویه سال 2022 زیاده از 103 میلیون و 269 هزار دلار را تشکیل داده است. نسبت همین دوره سال گذشته به مبلغ 30 میلیون و 180 هزار دلار زیاد میباشد. در دوره حساباتی از ولایت 82,906 تن سبزیجات، از جمله 81,764 تن پیاز، 57,280 تن میوه‌جات، از آن 14,302 تن میوه تر، 7,525 تن انگور، 8 تن تنباکو، 1,781 تن کنسرو، 35,599 تن نخی پخته، 115 تن پشم، 24 تن عسل و 326,956 دانه چرم خام صادرات گردیده. نسبت سال پیشین صادرات همه نمودی محصولات از جمله سبزیجات 13,475 تن، از آن جمله پیاز 12,676 تن، میوه‌جات 34,155 تن، از جمله میوه تر 8,504 تن، انگور 6,377 تن، کنسرو 1,235 تن، 115 تن پشم، 24 تن عسل و چرم خام 187,004 دانه زیاد شده. متناسب تنباکو 17 تن و نخی پخته 444 تن کم میباشد. давоми соли 2021 аз тарафи нозирони кумитаҳои идораи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят 198 ҳолати худсарона ишғол намудани қитъаҳои замин ошкор карда шудааст. дар ин давра аз тарафи нозирони кумитаи идораи замини шаҳру ноҳияҳо 4398 адад қонуншиканӣ ошкор гардидааст. нисбати 4262 адад қонуншиканиҳои ҷой дошта протокол ва қарорҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи умумии 2,887,082 сомонӣ ҷарима ҳисоб карда шудааст. ҳамзамон дар рафти корбарӣ ашмории умумии қонунвайронкуниҳо ошкор карда шуда ва нисбати онҳо чораҳои маъмурӣ андешида шуда ҳамагӣ 3277 адад қонуншиканиҳо дар ҷойҳо саривақт бартараф карда шудаанд. раёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Соғд давоми соли 2021 6545 санҷиш гузарондааст. барои бартараф намудани камбудиҳои ошкор гардида ба объектҳо 4769 супоришҳои ҳатмӣ дода, аз он 3976 ададаш иҷро гардидааст. нисбати қонунвайронкунандагон 4353 адад протокол бо назардошти пешниҳоди мақомот 5542 адад ҷарима ба маблағи 143,2 сомонӣ рӯёнда шудааст. мо корхонаое ки ҳисоб гирем агар истифодаи манбаъҳои об, захираҳои об, мисол мегирем насосҳои обкашӣ ва чоҳҳои амудӣ ки беиҷозат ғайриқонунӣ чӣ кардан истифода бурдан.
дуюмаш он корхоное ки ба ифлосиҳое ки ба ҳифзи ҳавои атмосфера яъне беиҷозат ё аз меъёр зиёд партофтани партовҳо ба ҳифзи ҳавои атмосфера аст. Ба ҳамин самто мо нуқтаҳое ки мисол объектҳое ки истифода мебаранд манбаҳои ҳифзи табиата ҳамин корхонаҳои мо муваққатан боздоштем дар соли 2020 ва он талаботҳое ки дар вақти боздоштан пешниҳодҳо дода шуд оиди иҷроишон ҳатмӣ ки бояд ҳамин корро ба иҷро расонд баъд фаъолията давом диҳад. Он корхонаҳое ки ҳамин пешниҳодҳои иҷро мекунад боз фаъолияташонро метавонанд идома диҳанд. мутахассисони раёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Соғ нисбати шахсоне ки ба табиат зарар расонданд 954 иддао ба маблағи 631,8 ҳазор сомони ҷуброни зарар пешниҳод гардида 822 адад ба маблағи 332,9 ҳазор сомони маблағ рӯёнда шудааст ки он ба хотири ҳифз намудани атроф ва муҳити зист роҳандозӣ карда шудааст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.